салому алайкум дӯстони азиз. Инак мо қарор дорем дар шабакаи қадамшои соя. обуна шудан ва лайк гузоштанро фаромӯш насозед. ба дастамо номае расидааст ки мехоҳем пешкаши шумоён гардонем. то охир гӯш кунед, ба шумо писанд хоҳад омад. меҳнатҳои мо барои шумост. имрӯз як дӯстам занг зада хоҳиш карданд ки ба чойхона омада бошам, чун гапи муҳиме доранд. аввал розӣ нашудам, чунки модарам таъкид карда буданд ки аз коронавирус эмин шаваму ба ҷои серодам наравам. беҳтараш дар хона нишаста китоб хонда бошам. дӯстам маро маҷбуран розӣ карданд. ман ки дар вилояти Москав зиндагӣ мекунам, пешниҳод кардам ки каме дер мекунам, чун ҳоло намози асрро нахондаам. баъди намоз ба роҳ мебароям. шояд электричка ҳам дер ояд. он кас ба пешниҳоди ман розӣ шуданд. баъди намози аср ба роҳ баромадам. ҳушам парешон буд. ба нуқтаи чиптафурӯшӣ омадам. дар он ҷо як духтарчаи зебояке хандонрӯй бо як бачае бозӣ мекард. духтарчаи хандонак аз ин сӯ ба он сӯ давида коҳ-коҳ ханда мекард. ногоҳ давон ба пеши поям омад ва маро дида каме табассум мекарду боз сӯи он бача давид. ман чиптаро харида сӯи электричка рафтам. бо фикру андешаҳои худ банд будам. электричка ба ҳаракат даромад. ман назди даромадгоҳ ҷой гирифта нишастам. аз пуштам ҳамон духтарча бо модари ҷавонаш даромад. модар сару либоси хираву дарзмол накарда пӯшида буд. парешонхотир ба ҳар тараф нигоҳ кард ва рӯбарӯи ман омада нишаст. бо духтарчааш бо забони русӣ ҳарф мезад. чанд маротиба он модари ҷавон ба ман нигоҳи сахте кард, аммо ман ба чашми ин зан нигоҳ карда наметавонистам. аз оина ба берун нигоҳ карда мерафтам, аммо акси рӯяш дар оинаи вагон намоён буд. духтарча бо тангаҳо бозӣ мекард. ногоҳ тангаҳоро афтонд ки онҳо ба таги пои ман омада истоданд. тангаҳои зуд аз замин бардошта бо табассум ба духтарча дароз кардам. духтарча бо шарм тез аз дастам тангаҳоро гирифт. модараш боз чанд маротиба маро сахт нигоҳ кард ки инсаф сӯяш нигоҳе кардам. боз ба гӯшаи фикру андешаҳо рафтам. ногоҳ ба ман аз як бародар овозпаёме омад ки бо забони тоҷикӣ буд. баъди гӯш кардани он, модари ҷавон: ака, шумо то Яроллавский мувокзал меравед? ба Ховрино чӣ хел меравед? шумо барои метро проездной доред? савол дод. не, аз роҳ мефароям. то Ростокино меравам, гуфта нақшаи чӣ хел рафтан ба Ховриноро нишон додам. парешонхотир раҳмат гуфту ёду ҳушашро ба духтарчааш кард. ман мисли гунгу кар ҳайрон будам. аввал хостам пурсам ки чӣ хизмате карда метавонам, ё пул дар кор бошад. чаро парешонхотиред? ягон мушкиле доред? боз шарм дошта хомӯш шудам. ростӣ хеле сахт алам мекардам. ба ин ҳолу аҳволи модари тоҷик сахт феълам меомад. то кай модари тоҷик чунин сарсону саргардон мегардад? то кай миллати тоҷик бо чунин ҳолу аҳвол гирифтор шуда мегардад? магар мо аз одамони аврупо ягон камбудие дорем? магар мардуми тоҷик бо либоси шинаму зебо дар офисҳо кор карда наметавонанд? фақиру бечора шуда бошад, мо ҳам имконият дорем ку? то кай мо дар давлатҳои бегона ба корҳои сиёҳ даст зада кор карда мегардем? гӯён виҷдонам маро то назди дӯстонам азоб дод.
نقشه گذاشتم که شب و روز دانش آمیزم، تا از بینی خون آمدن کتاب خوانم، تا یک بزرگ شوم و به سیاست جهان تأثیر گذاشته موقع تاجیک را در عرصه بین المللی به جای اول برارم. ما از یهودیم چی کمبودی داریم؟ نخود اهل شده موقعمان را بالا کرده نتوانیم. شکر خدا مسلمانیم، خدای مهربان و غمخوار داریم. وطن با نام تاجیکستان داریم که بهشت است. کتابخانه داریم که میلیون ها گنج بی‌بهای دارد. گذشتگانمان به ما میراث خیلی گرانبهای باقی ماندند. باز به ما چی نمی رسد؟